ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи тиловати ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон бо муҳимтарин хабаргузориша манзури шумо мегардонем. Дар студия бо шумо Сулаймон Исломидӣ. дар дораи ташаббусҳои созандаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе давоми чанд соли охир бо бунёду мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани як қатор иншооти таъиноти иҷтимоию хизматрасонӣ ва фароғатию солимгардонии симои пойтахт куллан дигаргун гардидааст. имрӯз дар идомаи корҳои сохтмонӣ дар хиёбони Рӯдакӣ ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе майдончаи варзишӣ ва гулгаштии истироҳатӣ ки бо тарҳи нав сохта бо таҷҳизоти муосир муҷаҳҳаз гардонида шудааст ба истифода супурда шуд. Нуриддини Қурбон ва Алдини Карим гузориш медиҳанд. майдончаи варзишии хиёбони Рӯдакӣ 166, 166 каср 1, 164, 164 каср 1 ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахт аз ҷониби муассисаи давлатии Маркази татбиқи лоиҳаи таҷдиди роҳи автомобилгарди Душанбе Чаноқ сохта шудааст. дар расми ифтитоҳи майдончаи варзишӣ масъулон ва намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ ва сокинони маҳалла иштирок доштанд. барои бунёди иншооти нав 1 млн 200 000 сомонӣ харҷ гардидааст. майдончаи варзишӣ ва гулгашт дар давоми 4 моҳ бо сифати баланд сохта шуда, дар рафти корҳои сохтмонӣ 20 нафар бо ҷои кори мавсимӣ таъмин карда шуданд. иншооти мазкур дар муддати 4 моҳ бо тариқи ҳашар аз ҳисоби маблағҳои ғайри буҷетӣ сохта, мана имрӯз хеле шумо шоҳид ҳастед, ба истифода супурда мешавад. ба ғайр аз корҳои асосии лоиҳавӣ як қатор корҳои берун аз лоиҳа низ анҷом дода шудаанд. ин дуюм майдончаи варзишӣ мебошад ки аз ҷониби муассисаи давлатии Маркази татбиқи лоиҳаи таҷдиди роҳи автомобилгари Душанбе Чанак сохта ба истифода дода мешавад. майдончаи варзишӣ барои бозии футболи хурд, волейбол, баскетбол пешбинӣ шуда, акнун наврасону кӯдакон дар он бештар ба варзиш машғул мешаванд. дар шафати майдончаи варзишӣ макони истироҳатӣ барои бозии кӯдакону наврасон бо тамоми таҷҳизоти зарурӣ сохта шудааст. барои фароғат ва сайру гашти истироҳаткунандагон нишастгоҳҳои замонавӣ ва айвон сохта шуда, инҷо ба макони обод табдил дода шуд. дар роҳрав ва гирду атрофи майдони варзишӣ ва гулгашти истироҳатӣ гулҳои мавсимӣ ва қариб 200 бех дарахти сояафкани ороишӣ шинонида шудааст. дар лоиҳа агар 660 метри квадратӣ пиёдараҳа бошад, дар асл мо қариб ки 920 метри квадратӣ пиёдараҳа сохтем. дарахтзор бошад, дар лоиҳа 56 адад дарахт буд, лекин мо қариб 157 дарахт оварда дар ин ҷо шинондем. гулу гулзорҳо бошад, дар лоиҳа 3700 дона буд, лекин мо 11800 адад гулҳои мавсимӣ оварда шинондем. сокинони маҳаллӣ изҳор медоранд ки то имрӯз кӯдакони онҳо аз набудани чунин макони варзишӣ танқисӣ мекашиданд ва имрӯз хушбахтона соҳиби майдончаи нави варзишӣ гардиданд. ҳамаи ин саъю кӯшишҳо бо дастгирӣ бо ташаббуси пешвои миллатамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастгирии раиси шаҳри Душанбе Рустам Эмомалӣ карда истодаанд. майдончаи мо то ин дам ба як харобазор монанд буд. бачаҳои мо ҳар бегоҳ дар ин ҷо бозӣ карда то миён ба хок меғутиданд. вале мо имрӯз шукр мекунем, мо хурсандем ки ба мо чунин майдончаи зеборо сохта доданд. ҷавононро зарур аст ки дар чунин шароити арзанда бештари вақти холигии худро ба варзиш ва обу тоби бадан сипарӣ намоянд. масъулон зимни боздид ба сифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода изҳор доштанд ки иншооти мазкур бояд барои сокинони маҳалла солҳои зиёд хизмат расонад. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе зимни суҳбат бо сокинон таваҷҷӯҳи онҳоро барои ободу зебо нигоҳ доштани иншооти мазкур ҷалб намуданд. дар шафати майдончаи варзишӣ таваққуфгоҳ сохта шуда, роҳравҳои гирду атроф сафолакпӯш карда шуданд. баъди мавриди истифода қарор гирифтани ҷои истироҳатӣ, кӯдакону наврасони истиқоматкунандагони хонаҳои баландошона дар шароити муосир сайру гашт карда истироҳати худро комил мегардонанд. роҳбарияти муассисаи давлатии Маркази татбиқи лоиҳаи таҷдиди роҳи автомобилгарди Душанбе Чаноқ барои дар оянда дар корҳои ободонӣ саҳм гузоштан худ иқдом пеш гирифтанд ки як бинои хиёбони Рӯдакиро
рангубор менамоянд. сокинон махсусан падару модаронро зарур аст ки фарзандони хешро беназорат нагузоранд ва ба қадри моликияти ҷамъиятӣ бирасанд. нуриддини қурбон, аҳлиддини карим, убайдуллои сайвалӣ, душанбе ахбор. осоишгоҳи зумрад аз осоишгоҳҳои маъруфи ҷумҳурӣ буда бо дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо саҳми соҳибкори ватанӣ ва амалӣ намудани нақшаҳои нави ҷамъияти саҳомии Сомон Суғд ба макони туризму табобат табдил меёбад. барои қонеъ намудани талаботи афзояндаи сокинону меҳмонон ва сайёҳон ба истироҳату табобат имрӯзҳо дар осоишгоҳи зумрад бо тарҳу лоиҳаҳои сатҳи ҷаҳонӣ бунёди як қатор иншооти нав, маркази калони ташхисию табобатӣ ва фароғати ҳавзи шиноварӣ, ошхонаи миллӣ ва дигар инфраструктураи сайёҳӣ ба роҳ монда шудааст. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. осоишгоҳи зумрад ки дар канори шаҳри Исфара дар домани кӯҳ соҳили дарёи Исфара воқеъ аст, ҳамчун як мавзеи зебоманзари Тоҷикистон эътироф ва омили солимию саломатӣ шинохта шудааст. дар осоишгоҳ беш аз 60 намуди табобат мавҷуд аст ки бо таҷҳизоти муосири тиббӣ ва бо истифода аз неъматҳои нодиру бебаҳои табиӣ чашмаи мавзеи оби шифои Исфара, муми кӯҳӣ, лойқаи шифобахши табиӣ ва гиёҳҳои шифобахш ба роҳ монда шудаанд. оби маъдандори шифо яке аз неъматҳои нодири дорои микроэлементҳои шифобахш буда дар озмоишгоҳҳои илмию тадқиқотии курортологии табобатии ҷаҳонӣ аз ташхис гузашта дармонбахши он ба даҳҳо дард эътироф шудааст. дар осоишгоҳи зумрад зиёда аз 60 намуди табобатҳо мавҷуд аст ки ин барои қабули беморони дил, рагҳои хунгард аз қабили фишорбаландии шараёнӣ, бемории ишемикии дил, бемории системи асаб, ҳам бемории системи канорӣ ва системи марказии асаб, инчунин барои табобати бемориҳои стумура, чӯраи стумура, протрузи стумура, барои табобати бемориҳои узвҳои такягоҳу ҳаракат, бемориҳои пӯст, бемориҳои урологӣ, гинекологӣ пешбинӣ карда шудааст. табибони осоишгоҳ барои дар сиҳатию солимӣ истифода намудани наву намудҳои нави дармонҳо аз гиёҳҳои шифобахш ки дар Тоҷикистон шумораашон 3,5 ҳазор намуд арзёбӣ мешавад истифода мебаранд. афзалияту манфиати чунин табобатҳои табиӣ сокинони тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ ва кишварҳои хориҷиро низ ба зумрад барои истироҳату табобат ҷалб менамояд. Когда я лечился в Киргизии, мне посоветовали съездить в Таджикистан. вақте ки ман дар Қирғизистон табобат мегирифтам, табибон дар шаҳри Бишкек ба ман маслиҳат доданд ки ба Тоҷикистон ба осоишгоҳи зумрад равам. ба гуфтаи табибон ба дарди ман чӯраи сутунмуҳра, оби маъдандори чашмаи шифо дармону даво мебахшад. 3 сол қабл ба ин ҷо омадам. аллакай аз табобати аввал беҳбудиро ҳис кардам. ман аз дарди чӯраи сутунмуҳра ва аз тиханроз ё намаки буғумҳо азият мекашидам. алҳол баъди табобат дар осоишгоҳи зумрад дар ин ҷо озодона роҳ мегардам ва танам бедард аст. Всем вам советую приезжать сюда лечиться. табиати дилраво, ҳавою насими тозаю мусаффои осоишгоҳи зумрад ба ҷисму ҷону рӯҳ нерӯю дармон ато мекунад ва бар замми 60 намуди муолиҷа пеш аз ҳама аз табиат табобат мебахшад. ҳамарӯза ба ин минтақаи истироҳатию табобатӣ садҳо нафар сокинону меҳмонон ва сайёҳон барои истироҳату табобат меоянд ва давоми як сол шумораи истироҳаткунандагон то ба 7000 нафар мерасад. бо дар назардошти ин маъруфият бо дастуру ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон осоишгоҳи зумрад бо бунёду навсозӣ, муҷаҳҳазгардонии биноҳою иншоот ҷавобгӯ ба стандартҳои ҷаҳонӣ бо истифода аз тарҳу усули замонавӣ ба маркази калони табобатӣ курортӣ, ташхисӣ, озмоишгоҳии фароғатӣ ба макони туризм ва табобат табдил меёбад. аз даври хусусигардонӣ бо қарори ҳукумати ҷумҳурӣ аз 2 апрели соли 2015 аз тарафи соҳибкорони ватанӣ, ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Сомон Суғд, нақшаҳои нави сохтмону азнавсозӣ, муҷаҳҳазгардонӣ, таҳкими инфраструктураи озмоишгоҳӣ, таъминот бо маҳсулоти худӣ, гӯшти чорвою гӯшту тухми парҳезӣ, меваю сабзавоти барвақтӣ, ободонию сабзкорӣ таҳризӣ ва дар ин давраи кӯтоҳ тадбирҳои калонҳаҷм анҷом ёфтанд. бо ҷалби сармояи дохилӣ бинои чоруми осоишгоҳ барои 100 нафар ва коттеҷҳо ба таври замонавӣ бо истифода аз масолиҳи сохтмонӣ пурра таъмиру навсозӣ ва муҷаҳҳаз карда шуданд. дар асоси лоиҳаи ҷолиб бунёди бинои маҷмӯи ташхисӣ, табобатӣ ва хизматрасонию фароғатии чорошона бо лоиҳаи ҷолиби сатҳи байналмилалӣ идома дорад. дар дохили озмоишгоҳ сохтмони бинои муҳташами нуҳошона барои намудҳои зиёди табобат, ҳафзи шиноварӣ, хонаи фарҳанг барои истироҳату фароғати сокинону меҳмонон ба роҳ монда шудаанд.
дар дохили осоишгоҳ як бинои асосӣ иборат аз 9 ошона дар таххонаи он ташкил кардани ҳар гуна табобатҳои физиотерапевтӣ, барқшифоиҳо ба монанди барқшифоиҳо, сӯзаншифоиҳо, масшифоиҳо ва дар ошони якум ки иборат аз 6 метр мебошад қабули меҳмонон, толори конференс-зал ва аз ошони дуюм сар карда 640 ҷой барои хобгоҳ барои истироҳаткунандагон пешбинӣ карда шудааст. дар саҳну атрофи осоишгоҳи Зумрад бо шинонидани ниҳолҳои нодиру ҳамешасабз, гулу бутаҳои ороишӣ, бунёди шаршарию айвонҳои назаррабои истироҳатӣ ободу назаррабо гардида, имрӯзҳо таваҷҷӯҳи бештари истироҳаткунандагонро аз ҷумла сайёҳони хориҷиро ҷалб намудааст ва дар оянда бо пурра навсозию мавриди истифода қарор додани як қатор иншооти нав, ҷамъияти саҳомии кушодии осоишгоҳи Зумрад ва маркази калони истироҳатию табобатӣ ва сайёҳӣ табдил ёфта, шумории хоҳишмандони истироҳату табобат афзоиш меёбад. Маҳмуд Аҳмадзода, Дилшод Юсуфӣ, шаҳри Исфара барои барномаи ахбор. корҳои сохтмонӣ дар маҷмӯаи агентии захираҳои моддии давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Рӯшон идома дорад. Корҳои созандагиро бинокорони соҳибкасби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Шарқ иншоот ба зимма дошта мақсад дорад, ки то охири моҳи август иншооти мазкурро бо сифати баланд мавриди истифода қарор диҳад. Гузориш аз ноҳияи Рӯшон. мувофиқи лоиҳа аз ҷониби агентии захираҳои моддӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин мавзеъ бунёди пойгоҳи нафт, анбори захираҳои маводи озуқаворӣ, маводи сӯзишворӣ, қисмҳои эҳтиёҷи нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ, инчунин меҳмонхона ва ошхона пешбинӣ гардида, аллакай 85% корҳои сохтмонӣ ба субут расонида шуданд. Корҳои сохтмонӣ ҳанӯз моҳи июли соли 2017 шурӯъ гардида, баъди таъминоти гармӣ дар фасли зимистон бо хона бо зеризгоҳи барқӣ сохта шуда, имрӯзҳо 40 нафар сохтмончон ба корҳои ободонӣ ва ба тартиб даровардани гирду атрофи иншоот саргарми кор мебошанд. Рӯз корҳои мо ина ки анборҳои озиқаму хариб ки тамом шудагиай. Ба корҳои вай нуқтаи сӯзишворӣ тамом шудааст. мағозаи қисмҳои эҳтиётӣ тамом кардагим. бо мавриди истифода қарор гирифтани ин иншоот таъминоти деҳоти дурдастарини вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бо сӯзишвории маводи озуқаворӣ комилан беҳтар гардида, сифати хизматрасонӣ аз ҷониби кормандони агентии захираҳои моддии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баланд хоҳад рафт. дар як вақт ин иншоот тарҳи деҳоти ноҳияи Рӯшонро боз ҳам назаррабо хоҳад намуд. барномаи тилотии ахборро идома медиҳем. Дар ҷамоати деҳоти Турсун Туйчеви шаҳри Турсунзода 287 хоҷагии деҳқонӣ фаъолият мекунанд. тибқи нақша бояд хоҷагидорон дар 337 гектар кишти такрорӣ гузаронанд. маълумоти бештар дар гузориши Муҳаммад Муъминзода. иҷрои саривақтии корҳои агротехникӣ ва таҷрибаи бой дар самти истифодаи замин ба Толиб Ашуров имкон дод, ки аз кишти гандуму пиёз ҳосили дилхоҳ ба даст биёрад. Танҳо аз 1 гектар пиёзи барвақтӣ наздики 400 сентинер ҳосил гирифтааст. таҷрибаи бисёрсолаи ӯ нишон додааст, ки бо гирифтани танҳо як ҳосил даромади иқтисодӣ ба даст овардан ғайриимкон аст. бо истифода аз шароити мусоид ва муҳайё будани обу замин дар кишти дуввум парвариши помидор, бодиринг, булғорӣ, тарбуз, ҷуворимакка, шолӣ ва гулкарамро ба роҳ мондааст. Ба гуфтаи ин соҳиб таҷриба рӯзҳои сершумори офтобӣ имкон медиҳад, ки заминро дар кишти севум ҳам истифода бурдан имконпазир аст. баъд аз ҷамъоварии ҳосили дуввум кишти шалғам, сабзӣ ва турубро ба роҳ монданӣ аст. Якумш пиёз буд, дуюмиш инаи бодиринг, сеюмиш инаи гулкарам боло банд. То ҳосил шидаиша 45 рӯз баъд буроварда бори халол мекарда, бор мекарда, ми халқам метим, халқам фоида меёва, моям фоида меёвам. нақшаи кишти такрорӣ дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории шаҳри Турсунзода 3900 гектар пешбинӣ гардидааст. тибқи иттилоъ то санаи 18 июли соли равон 3281 гектари он аллакай кишт гардида 84% дурнаморо ташкил медиҳад. барои самаранок истифода бурдани замин хоҷагидорон дар қатори боғҳо кишти карамро ба роҳ монданд, ки агар ин тадбир аз як тараф ба ғанӣ гардонидани бозор бо маҳсулоти кишоварзӣ заминаи мусоид фароҳам оварад, аз ҷониби дигар шароит фароҳам меоварад, ки дарахтони ҷавон дар шароити тобистон бо об таъмин бошанд. асосан мо тибқи дурнамои таҳия кардашуда кишти зироатҳои шолӣ, ҷуворимакка барои дон, сабзавот, фолезӣ ва дигар зироатҳоро кишт карда истодаем. баъди ҷамъоварӣ кардани ғалатонагӣ карточка бодри ин савзҳоро кишт мекунанд, ки бозори
هم داخل هم بیرون رو تامین میکنند. استفاده مقصدناک زمین به گردش کشاورزی وارد نمودن زمین‌های بیکار خوابیده در کشت دوم و سوم شرایط فراهم می‌آورد که تامینات اهالی با محصولات خوشصفت وطنی تامین و سطح و صفت زندگی بهتر گردد. натиҷаи кори олимони соҳа собит намуд ки истифода аз нуриҳои микробиологӣ дар қиёс бо ғизоҳои кимиёвӣ бартарияти бештар дошта ҳосилнокии маҳсулот махсусан пахтаву сабзавотро бештар мегардонад. дар ноҳияи кушониён аз ҳамин гуна нуриҳои камихроҷоти микробиологӣ истифода бурда ният доранд ки ҳосилнокии пахтаро то 40 центнер баланд бардоранд. гузориши абдурозиқи азиз. чанд соли охир аст ки олимони соҳаи кишоварзӣ дар рушди самтҳои гуногуни хоҷагии қишлоқ талош варзида ҳамаҷониба бо роҳи илман асоснок ба деҳқонони мамлакат кӯмак мерасонанд. олимони тоҷик боз иқдоми навбатиро амалӣ карданд ки ба иқтисодиёти хоҷагиҳои деҳқонӣ даромади бештар ворид мекунад. истеҳсоли нуриҳои микробиологӣ натиҷаи заҳмату фаъолияти олимони кишоварзӣ аст ки бо хароҷоти кам ҳосилнокии ҳар гуна маҳсулот аз ҷумла пахтаву полезӣ ва дигар навъи зироатро баланд бардоштан имконпазир аст. برای وسیع جارو نمودن استفاده مجموعه نوری‌های میکروبیولوژی تشخیص خاک گذراندیم و بعد از گذراندن تشخیص خاک به خلاصه آمدیم که در اصل استفاده بودن مجموعه نوری‌های میکروبیولوژی در پرورش زراعت‌های کشاورزی خیلی مفید، ارزان و قلای است. این نوع نوری‌ها را بیشتر در پخته، غله‌دانه، شالی، پولزی و سبزوات تر و تازه استفاده بردن ممکن است. طور اطلاع دادند در شرایط گران شدن ارزش نوری‌های شیمیایی بهتر است که با غذاهای میکروبیولوژی اقتدار استحصالی را افزون نماییم. مهمتش آن است که برای دهقان خیلی هم ارزان است، چون که ببینید در بازار امروزه اقتصاد چقدر بلندروی نرخ‌های داروهای مینرالی نه همه دهقان امکانیت است که سر وقت خرید کنند و این امکانیت می‌دهد که استفاده بودن مجموعه نوری‌های میکروبیولوژی برای رویاندن حاصل بلند خوش‌صفت و از لحاظ اکولوژی تازه مساعدت می‌کند و اساس آن که زمین ما حاصلخیز می‌کنیم. علاقه چند سال باز این تجربه در ناحیه‌های ولایت ختلون استفاده گردیده دهقانان از بهره برداری چنین ماده‌های غذایی قناعتمندی می‌کنند و هم نوری‌های میکروبیولوژی با گرم شدن هوا تاثیر بیشتر پیدا کرده بازده زراعت را بیشتر می‌گرداند. در کооператив تجارتی بخت ناحیه کشانیان سال دوم است که از همه گونه مجموعه نوری‌های میکروبیولوژی استفاده می‌برند. واقعا هم این نوع نوری‌ها هم از جهت اکولوژی بی‌ضرر و هم از لحاظ اقتصادی کم خراجات است. در یک هکتار 20 لیتر با علاوه آب مصرف می‌شود که 600 سامانی را تشکیل می‌دهد. даври дуюми истироҳати тобистонаи кӯдакону наврасон дар тамоми истироҳатгоҳҳои берун аз шаҳрӣ ва назди мактаби аз 18 июл оғоз гардид. бо назардошти гармии ҳаво барои истироҳати бо фароғати кӯдакон шароит ва ҳолати санитарии гигиении истироҳатгоҳҳо муҳим мебошад. зулфия раҳимзода аз шароити истироҳатгоҳҳои шаҳри ваҳдат гузориш медиҳад. иттилоъ дода шуд ки дар истироҳатгоҳи ҳамсафари назди раёсати маорифи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри ваҳдат дар даври дуюми мавсими истироҳат 44 нафар кӯдакону наврасон аз шаҳри роғун ва худи шаҳри ваҳдат аз 18 июл бо фароғату истироҳат фаро гирифта шуданд. зимни аз назаргузаронии шароити истироҳатгоҳ, ҳолати санитарию гигиении ошхона, ҷой ва рахти хоб, вазъи нуқтаи хизматрасонии тиббӣ ба кӯдакон дар ҳолатҳои фавқулода аз ҷониби мутахассисони сарраёсати назорати давлатии санитарии эпидемиологии хадамоти назорати давлатии тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ муайян карда шуд ки ҳолати санитарии гигиенӣ на он қадар ҷавобгӯ ба талаботи меъёрҳои стандартӣ буда дар нуқтаи хизматрасонӣ ҳатто маводи дорворӣ барои кӯмаки аввалия вуҷуд надорад. дар ошхонаи истироҳатгоҳ низ оддитарин шароит, лӯлаи тозакунии ҳаво, об барои шустушӯи маҳсулоти хӯрока ва табаққо мавҷуд нест. масъулини истироҳатгоҳ изҳор доштанд ки барои хӯрокаи ҳар як кӯдак дар як рӯз 18-20 сомонӣ ҷудо гардидааст. барои хӯроки севақтинаи 100 нафар кӯдакону наврасон дар ҳар давр 30,000 сомонӣ лозим меояд. дар даври аввали мавсими истироҳат аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри ваҳдат 10,000 сомонӣ барои хӯроки севақтинаи кӯдакон ҷудо гардида буду халос. азбаски истироҳатгоҳи ҳамсафари шаҳри ваҳдат дар лаби дарьё бунёд гардидааст, ба хотири ҳифзи ҳаёти кӯдакон бояд назди соҳили дарьё садди муҳофизатӣ бо симтурҳо гузошта шавад. дар ин истироҳатгоҳ ин масъала чандин сол боз ҳалталаб арзёбӣ мегардад, вале то ҳол турбандӣ карда нашудааст. мавзеъҳои дигари истироҳатгоҳ низ таъмирталаб мебошанд. аксари рахти хоби кӯдакон аз матоъҳои синтетикӣ
ва кӯҳнашуда иборат аст. ҳолон ки қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таҳти рақами 103 дар бораи ташкили истироҳати тобистонаи кӯдакон ва наврасон дар соли 2019 аз 1 марти соли 2019 ба тасвиб расида буд ва масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри ваҳдат ва дигар шаҳру ноҳияҳо метавонистанд то давраи оғози мавсими истироҳат шароити истироҳатгоҳҳоро фароҳам оваранд то ин ки кӯдакону наврасон таътили тобистонаи хотирмон дошта бошанд. шароити истироҳатгоҳи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Мавлоно 2015 бошад. баръакс дар ҳолати хубе бо истироҳату фароғат фаро гирифтани кӯдакону наврасон қарор дорад. истироҳатгоҳи мазкур дар мавзеи Яврози дараи Ромид ҷойгир буда имконияти қабули 200 нафар кӯдаконро дар як баст дорад. гуфтан зарур аст ки истироҳатгоҳи мазкур хусусӣ буда масъулон кӯшиданд то оғози мавсими истироҳат тамоми шароити фароғатро фароҳам оваранд. агар чунин тадбирандешиҳо дар ҳама истироҳатгоҳҳои берун аз шаҳрӣ ва дохили мактабии шаҳру ноҳияҳои мамлакат анҷом дода шавад, шояд ҳама кӯдакону наврасони тамоми табақаҳои ҷомеа дар шароити хуби ҷавобгӯ ба талабот бо истироҳати хотирмон фаро гирифта шаванд. масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, раёсатҳои маориф, иттифоқҳои касабаи шаҳру ноҳияҳо оид ба татбиқи сиёсати иҷтимоии давлат бояд масъулият дошта бошанд, зеро қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон 3 моҳ пеш аз оғози истироҳат қабул шуда буд. зулфия раҳимзода, баҳодури истам, ахбор. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи тиллиётии ахбор ба поён мерасад. бароятон беҳтарин хушиёи зиндагиро таманно дорем.